ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳамаги мардуми ғариб, мардуми тоҷик, мардуми мусулмон, ма як хулосаи худам мегӯм. Агар хато боша бигӯем ки бародар хато, агар ки дуруст боша хай хитом бо медонед чӣ бинависем. Бародаро риш мондем, мардако риш мондем, занако муои сара лич кардем. Анаки байни мардако ва занако ду фарқият ай. Мо барои чӣ риш мемонем? Суннати пайғамбар гуфта риш мемонем ва фарзи худованд намозе ки 5 вақт намоз ва рӯза доштана намекунем. Баъземон аз занҳо бояд сатри исломӣ кунанд, ҳиҷоб кунанд, ба хотири Аллоҳ намекунанд, да ҳусни худо дода тағйир медароранд, рӯмоли айсаршон мегиранду косметика мекунанд. Анаки байни худмону занҳо иқа фарқият доранд. Мо риш мемонем, намоз намехонем ва ё сару лич мекунанд, баъзанаш намоз мехонанд. Баъзани худмон риш мемонем, намоз намехонем. Ку шумо бигем бародаро, кадом фикр дуруст ай? Риш мондани мо ё сар лич кардани ва ё? Аллоҳ нигаҳбони